Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман обуна шудастен, шуморам хуш омаден, дӯстони азизам. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани торти бисквити кам харҷи осона пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Барои бисквити имрӯзамон бошад 6 дона тухмай, 6 қошуқ шакар, 6 қошуқ ор дар корай. Барои кремаш бошад шантипак крем дар кораю зугшони молоко дар корай. Иҷа чӣ хеле ки мебинен ҳамирӯза бисквити ман тайёр кардагӣ бе разрыхлитил ҳамхе тайёр кардагиум да. Ҳамхе ордои ҳастиян 1 килога ки дурношон ҳами худуш разрыхлитил дора ай ҳамо истифода бурдагиум. Ба ҳамин хотир дар бисквити имрӯзамон бошад ман разрыхлитил наандохтум. Чӣ хеле ки мебинен дар коса аввал сафеди тухма андохтум, зардиша адел нагирифтагиум. Ба миксеркати лад задагиум, камтар пена ки кард, ба 1 қошуқ ай ҳами шакар андохта лад задан мегирем. Баъди пенаш ғафси хушрӯ шудан ба зардии тухма меандозам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карде, комментариҳои беҳтарин менависед, дар видеом лайк мемонед. Ай ҳамаи шумо миннатдорум. Бовар кунед ҳамихе дастгирии нағз мекунед ки хурсанд мешавам ки бо барои шумо навораи нав ба нав монам. Апаҷону хоҳарҷоно, ҳаматонро дӯст медорам. Аз шумо як хоҳиш дорам. Одамизод ба дуо месабза мегӯянд. Модарҷони ман беморанд. Балница хованд. Дар ҳаққи модарҷони ман ҳама ҳактон дуогӯ бошед. Ай ҳамаи шумо миннатдор мешавам. Худоҷон модарҷони манда шифои комил диҳад. Худоҷон ягон модарои рӯи дунё касал нашаванд. Ҳаматонро дӯст медорам, апаҷону хоҳарҷонои ман. Ай худованди меҳрубон, талаб дорам ки модарҷонам садсола шаванд, умри дароз бинанд, ҳазорсола шаванд. Илоҳӣ нам дар болои сари мо бошанд. И дарде ки дар болои сари банда мебиёяд, и ҳамаш аз ҷониби Аллоҳай. Иншоаллоҳ ба Худованд ниёз дорем. Ай Худованд, талаб дорем ки модарҷонмон соз шуда, шифо ёфта аз дари балница мебироянд. Иншоаллоҳ. Омин. Иҷа чӣ хеле ки мебинен хамири бисквити ман кадагӣ тайёр шуд. Дар дири формочка коғаз мондагиум. Ба ҳами бисквита хамирша мерезум. Дар духовка дар дараҷаи 140 градус 40 минут мемонемша то пухта шуданша. Занҳои муҳтарам, иҷода боша як хоҳаракмонро ба шумо муаррифӣ мекунам ки курси забонҳоро меомӯзонад. Айни ҳол бошад забони русӣ курс кушодагиай апаи хоҳарои мо омӯхта истоданд. Ҳозир бошад барои рафтан омадани мо забони русӣ ҳатмист. Бисёри занҳои мо дар ғарибияй. Фарзандҳоро мактаб мебаранд, садик мебаранд. Вақте ки забони русиро надонем, азоб мекашем. Барои забони русиро омӯхтан завқ дар корай, ҳавас дар корай. Барои ҳамоин ай хоҳаракмон бо нархи дастрас забони русиро барои шумо меомӯзонад. Бонувони муҳтарам, дар хона нишаста забони русиро аз худ кунед. Марҳамат, ба рақамҳои рӯи экран буда нависед. И хоҳарҷонмон бо озмун метиҳад. Баъди ҳар як моҳе ки дарс метиҳад, савол-ҷавоб мекунад. Кадом шахсе ки ғолиб мебирояд, ҳамон одама як моҳи дигар бе пул дарс метиҳад. Як моҳ пеш ҳамин хоҳарҷонмона рекламаша монда будем. Бисёри одамо рафтиянд, бисёри хоҳарҷону апаҷону рафтиянд, дарс омӯхтиянд. Инам иҷода отзифошуно мемонам. Бинен забони русиро чӣ хел омӯхтагиянд, чӣ хел хурсанд, дуо дода бо баромада аз группашон мераванд. Чанд та апаи хоҳаро раҳматнома навистиянд. даже навистиянд ки мо дар хона нишаста забони русиро намедонистем. Барои документ, барои ҳама корҳоямон шавҳаромонам мегуфтем. Хурсанд шудиянд ки забони русиро аз худ кардем. Ҳозир бошад хоҳарҷонмон якта группаи бепули калон ҳуйкадагиай марафон сар метиҳада. Ҳар рӯз дарс метиҳад духтаро. Якта группаш платиниай, якта группаи дигараш бепулай. Кадомитон ки мехоҳед мақсад бепул забони русиро омӯзен, марҳамат кунед, силкаша бошад дар комментария закрепит мекунам. Дароен нависен забони русиро ай худ кунед духтаро. Ана и сообщениҳо бошад отзифҳои нав ба нави духтаракое ки забони русиро омӯхтаистанд. Бои хоҳарҷон бошад барои моҳи шарифи Рамазон аксия сар додагиайда бо нархи дастрас, бо нархи арзон шуморо дарс метиҳам. Марҳамат кунед, силкашда дуроен силкаша боша якум комментарияда закрепит мекунам ё ватсапшда нависен. Иҷа чӣ хеле ки мебинен бисквити ман тайёр шуд. Ай духовка гирифтумша. Инам хе мемонем камтар хунук мешавад. Баъди хунук шудан бошад ҳамин пергами бумаги тагш мондагия остак ҷудо карда мегиремша. Баъди ҷудо карда гирифтан ба 3 қисм тақсим кардагиумша. Неки бисквити хушрӯ омадагӣ буд, воздушни мулоимак омадагӣ буд. Ина результатшам бинен апаҷону хоҳарҷоно. Хушрӯ омадагия, даъм кардагия.
бисёри апаҷону хоҳарҷоно дар ватсапам нависаген: «Бо ҳар рӯз видео мепартоен, сурат мепартоен, ки пухтупазоятро мекунем, хушрӯ мебирояд, секрет надоштӣ». Дар ҳамаи влогом гап мезанам: «Го апаҷону хоҳарҷоно, ҳамин чӣ пухтупазе ки ман мекунам барои шумо ҳамаашро ҳамхел ай таҳти дил нишон медиҳам. Байни мани шумода ягон секрет нестай. Барои ҳамин канали мана хай видеоша ки тамошо кардем, кадоме ки бе подписатсия тамошо мекуна, апаҷону хоҳарҷоно подписатсия кунед, наворои нав иншоалло ай пешае». Апаҷону хоҳарҷонои ман, чӣ хеле ки мебинен, обуначиҳои канали ман ба 20,000 100 расида. Ман рости гап дина торти 20,000 кардани будум. Бисквитша шӯридум, дар духовка мондум, ки светомон мурд Тоҷикистонда. Динаша борону шамолу ҳамхел шуда светои моро киштан, ай динае надодан. Ӯ бисквити ман дам кард, хушрӯ шуду. Рости гап бо ҳамин 15 минут пас светом мурда, 15 минути дига монданда бисквитам камтар паст шудагия. Насиб иншоалло навори оянда торти 20,000 мебарорам. Якта торт мекунам, дар болош 20,000 мекунам да. Ба хотири хоҳарҷоное ки навистен, ки якта торти 20,000 кунед. Ҳазор раҳмати калон апаҷону хоҳарҷонои ман барои дастгиритон, барое ки канали мана дар хеш таборотону мақсад дар шиносотон падилис кардагием. Обуначиҳои мана бисёри бад карден, дастгирӣ карден, ина ба 20,000 расида. Аллоҳ ай ҳамаи шумо розӣ боша. Манам хурсандам. Миннатдоргии худма ба ҳамаи шумо мерасонам, ки канали мана ин қадар дастгирӣ карден. Ҳазор раҳмати калон апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман. Иҷа боша чӣ хеле ки мебинен креми шантипака миксеркати лад задестам. Баъди камтар пена кард ғафсар кишида, баъз гӯшони малако мерезум, ба лад мезанам. Не ки креми шантипак беҳтарин айда, сахт така ки хушрӯ мешава. Творожни сирам андозед мешава. Иҷа чизе ки дар ҳамин холодильникум буд, ҳавае андохтагиём. Якта комментария ба ёдум зад, якта апаҷон ба фикрам нависагиен, ки мақсад раҳмат ба падару модару духтари мақсад худнишонтае набудӣ. Чизе ки ҳаста ҳамхел мефаҳмонӣ. Беҳуда баҳуда мақсад хута дар видео намоиш дода ҳарчи вай нишон наметӣ. Албатта ки апаҷон, ягон вақт ман худнишонтӣ намекунам. Хиёл мекунам дурустам нестай. Ягон чиза мемонӣ, ягон кас мақсад ҳушаш кашол мешава, зомини нафси як каси дигар шудан. Апаҷон чӣ дар кор? Ба ҳамин хотир хай ҳамин ман кӯшиш мекунам ҳамин пухтупаза бисётар нишон диҳам, ки ёд гиранд барои худшон. Ҳамин занҳои хонашин, духтаракое ки нав ба шавҳар мебароянд, ҳамоно бигзор ёд гиранд, ба ман раҳмат гӯянд. Мада басай апаҷону хоҳарҷоно. Мегӯянд ку одам худша таъриф накуна, бояд дигар кас таъриф куна. Шумо ҳар яктатон комментариҳои беҳтарин менависед, мана таъриф мекунед. Бовар кунед ҳамин қадар хурсанд мешавам апаҷону хоҳарҷоно. Ҳаматонро дӯст медорам. Ҳамин чӣ хеле ки дар ҳамин видео мебинед, бовар кунед ман ҳамихел духтарам, на духтари каттагинок, на мақсад ки як каса ай пуштиш ғайбат кунам, на шайтонӣ феъл дошта бошам. Бовар кунед ҳамин хислатҳо дар ман нестай. Ҳамин чӣ хеле ки дар ҳамин наворо мебинед, мақсад овозам мефаҳмед. Ман ҳамихел духтарам да. Ай ҳамин духтаре ки ёш будем, очам мегуфтанд ки бачаам да ягон кас кордор нашаве. Камакак ҷои тоза ёфте хитон шине, ягон касда кордор нашаве. Ҳамин насиҳати очам бовар кунед дар гӯшам ҳама вақт истодагия. Кордор ягон кас нестам. Барои ҳамин ҳамсояҳом даҷа ҳамин характери маро медонанд, мегӯянд ки Бону на берун мебироя, на ягон каса гапша гап мезана. Ҳамин насиҳати очаҷонам ҳама вақт дар гӯшам аст. Иншоалло то рӯзи будан ман дар гӯшам мемонад. Иҷа чӣ хеле ки дидем, креми ман тайёр шуд. Ба бисквитҳо якта якта пропитка кардагиём. Якум қабатшда крем кардум, баъдаш банан мондагиём. Дуюм қабатшам ҳамихел крем кардум, пропитка, крем. Ай болош бошад ҳамихел малинагӣ ҷем тайёр карда дар морозилник мондагӣ будум. Ҳамна дар мешоки кондитсерӣ гирифтуму дар дуюм қабатшда рехтагиём. Сеюм қабатша крем кардуму дар холодильник мондагиём ба. Иҷа чӣ хеле ки мебинед, ҳамин крем касодам торта тайёр кардистам. Шавай ба хотире ки светои мо ҳамин шабда мешава. Ба ҳамин хотир ман як рӯз аввал бисквита пухтум. Баъди хунук шиданаш ба стречада печонда дар холодильник мондум. Дуюм рӯз свет омад бо крем тайёр кардум. Ина чӣ хеле ки мебинем, крема тайёр кардум, қабатҳои торта хашакидуму торта тайёр кардум мондум. Бо дар холодильник ҳамихел хушрӯ печонда мондум ша. Саҳар шуда света омад, крема бо давомша тайёр кардум барои гул мондани болошда.
Ба гирифтум болошда гул мондагиум. Ҳамин хулоси гап ки ба хотири ҳамин свето ки кам-кам ҳаста, торти ман 2,5 рӯзда тайёр шудагда. Инҷа чӣ хеле ки мебинен, тортаи халадини гирифтум. Формочкаи оҳистаак ҷудо карда мегирему, ба гирдоша крем кардум. Болошам хай камтар украшат кардум, мева мондум ҳам хелида. Кӯдакон нағз мебинанд ҳамин мевагия, ба ҳамин хотир хай гуфтум биё мева дура кунам, кӯдакон мехӯранд. Инам хай гир ба гирча крем кардум, шпателкати рост кардум. И хай бари хӯрдани худмон ки буд камтарак рост кардуму болоша боша украшат кардум. Ба хотире ки наворум дарози бад нашавад, ба ҳамин хотир кам-кам ҷоғоша навор кардумда вақти гул мондан шуда. Хай мефаҳмем ку нишон додагим бо. Баъди амхе болоҳошуна гул мондан, ба байнишда бо камтараки дига гулакҳои амхе рост-роста кардуму ай болош бошад ҷем рехтагиён. Ба хоҳарҷоно бисёришон дар WhatsApp, дар ҳамин YouTube каналам гуфтиянд ки вай чӣ хеле ҷемай. Хоҳарҷоно ҳамин ҷемҳое ки килоҳакиянд ку, анам килоҳакия гирифта болоҳошуна украшат кардагиён. Ин айҷа чӣ хеле ки мебинен апаҷону хоҳарҷонои ман, торти ман кадагӣ тайёр шуд. Торти беҳтарин буд. Чӣ қадар ваздушни мулоимак омадагӣ буд. Ҳамин тайёр кардуму якдам пас бинед буридагиём. Результатшам нишон додагиём. Апаҷону хоҳарҷонои ман, навора тамошо кунем. Чун ҳар вақта комментариҳои беҳтаринтона нависен, дар видео лайк монен, ай ҳамаи шумо миннатдор мешам. Бо иншааллоҳ навораи нав ба нав пешкаш мекунам. Иҷа боша навора ба анҷом мерасонам. Хайр, апаҷону хоҳарҷонои ман, Аллоҳ нигаҳбони мову шумо бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошен. То навори оянда. Худакотона эҳтиёт кунен, фарзандотона эҳтиёт кунен. Куҷое ки бошен нағз монен.